Салому алейкум, бардорон алислом. Имрӯз число 19 феврал иншоалло насиб ина кам тараки дигар радонҷоно ҳамин ки бордодиса борушон оварда сразу бор кардесем ина насиб иншоалло ҳамин мошина пур мекунем сразу мебурорем роим мекунем примерно 21 бегаҳ бошим мерава ки бордорам марҳамат занг зани 964 305 99 99 925 306 88 88 бо як бор мегӯм 964 305 99 99 дар ҳамин номер занг занед иншоалло мерем 800 кило зиёд бор дошта бошем мегирем мебем ина сразу бор мекунем 21 отправка дорем. Хоб мо дар метро Шолкский пеши бозори Мандарин даем ай соати не то соати 4 метонен 20 кило бора биёрен рӯй кунем яъни контейнерро ина радноиҷоно Тоҷикистон мақсад гуҷош доставка дорем беғази 5 Помиру Хуҷанд пашти ҳама дигар районҳо меравад сини Кӯлоб Восеи Фархор Московский Данғара тарафи ғарб Нуробод Файзобод Мискинобод Норак хоб тарафи Ваҳдат Файзобод тарафи Қирған тарафи Колхозобод Қумсангир Шартоз Қабадиён Кӯйбеш Уяли тарафи мақсад тарафи Регар Ҳисор Шаҳри Нав Душанбе Ёвон марҳамат занг занем мерем мегирем мебем иншоалло насиб. Хоб ки да стиралка дар кӯша стиралкаи 8 килограмм дорем 6 килограмм дорем 5 килограмм дорем марҳамат занг занем любой бора мерем мегирем мебем 800 кило зиёд боша агар дар ҳамин канал подписа кунед ҳама навигари бор мебурояд дар ҳамин канал иншоалло панотон ба худо занг занем радноиҷоно 21 отправка дорем иншоалло ҳамин мошин пуршид сразу рӯй мекунем иша уже пуршидагиай ресеп пушин ҳамин галава мондаги камтар радноиҷоно ҳаракат кунем иншоалло сразу рӯй кунем рӯзои наздик сразу қабул мекунем панотон ба худо занг занем дар ҳамин номеро.